салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза эсхат 1000 рубл 127 сомону 50 дирҳам. аз хади Сбербанк ба картаи Орионбонк сум раводкунӣ 126 сомону 20 дирҳам мегзарад. Алиф Банк 1000 рубл 127 сомону 50 дирҳам. аз приложени Сбербанк ба картаи Душанбеситӣ сум раводкунӣ 126 сомону 20 дирҳам мегзарад. Хумо 1000 рубл 129 сомону 10 дирҳам. Спитамент банк 1000 рубл 125 сомону 50 дирҳам. Коммерсбанк 1000 рубл 129 сомон. аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк Тоҷикистон сум раводкунӣ 127 сомону 50 дирҳам мегзарад. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.